Шумо он ҳаракате ҳастем, ки мо мухолифат бо он режими Раҳмонов карда истодем. Мефаҳмед, ҳаракати мо чӣ қадар фарқ дорад? Яктай гурӯҳи 24 дар баробари 82 ҳазори шумо места. Мудоме ки ҳаракати «Авангард» як ҳаракати ғайрирасмӣ дар дохили кишвар фаъолият мекунад, чаро як нафар тартиботи ҷамъиятиро вайрон кард, ба талаб ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида нашуд? Фармо, бародар, шумо, бародар Москав, як лаҳза мунтазир бошед, якамтар бародар Салмон реҷа ин бо ин суҳбат бикуна. Хоб, шумо мунтазир, як камтар истироҳат кунед. Бифармо, Саид Салмон, бифармо. Салом алейкум. Бародари дигара пайваст мекардӣ, ман каме суҳбат мекардам. Шумо ҳамато биё, аки маската бикаш. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Успеть кардӣ? Охирон паёми Раҳмонов ҳамин буд, ки Сада дар мардум навқа Тоҷикистон телефономона ҷавоб намедиҳад. Як дақиқа. Гап зан. Фақат Як лаҳза. Саволоро ҷавоб деҳ, саволоро фақат. Охирон паёми раиси ҷумҳур Раҳмонов ҳамин буд, ки дар Тоҷикистон бемории коронавирус нест. Маризӣ, маска дорӣ? Бемории коронавирус не, барои не, нест. Не. Нагуфт, гуфт ки Не, Не, мариз, яъне мариз бошӣ, мариз бошӣ, дар масъалаи тиб қатид гап занам, ки то як табобати дуруст бикунем. Маризӣ ё ки на? Не, ма грипп шудагим, грипп, обычный грипп. Бигириш. А. Грипп муҳим нест, бигириш ошкор. Грипп чӣ? Озод. Не, ман мехоҳам берун мебурам. Ман мехоҳам Мавлоно. қати мардак ҳарф занам, қати мардак, ҷавонмард. Бигириш, ана ҷура. Ана. Ана ин гапи дигар. Гап. Ана саволи ана як. Ки садоқатса ба Раҳмонов Хоб. нишон додӣ. Саволи як: аз соли 2015 то имрӯз, ки ҳамчун гурӯҳи ғайрирасмии «Авангард» дар Тоҷикистон кору фаъолият мекунед, дар чанд гирдиҳамоиҳо иштирок кардем, аз ватан дифоъ кардем? Дар ягон гирдиҳамоӣ Дурӯғ Ман мегӯем. иштирок Чанд накардам. Чанд худо не, гурӯҳи «Авангард», манзурам гурӯҳи «Авангард» дар чанд гирдиҳамоиҳо дифоъ кард? Бигзор аз ватан дифоъ кард, ҳар чӣ ки шумо мегӯед. Кардем ё ки на? Бале. Як Дуруст? лаҳза, як лаҳза, як лаҳза. Бародар, як лаҳза. Хоб, бигзор. Як лаҳза. Ман иштирок кардам, ман дар ягон шахсан ман Як лаҳза. маълумот Ман надорам ки саволи «Авангард» саволи ман, акай Ҳусейн, як дақиқа, саволи ман дар масъалаи шахсият нест. Гуфт. Ту имрӯз ҳамчун як нафаре, ки аз 22 ҳазор аъзо тарафдорӣ дорӣ, аз ҳамун дифоъ дорӣ. Гурӯҳи «Авангард» дар чанд гирдиҳамоӣ аз 2015 то имрӯз иштирок кард? Бигзор Дар якта, ягон бигзор дута, бигзор ман панҷта. Аз ватан муҳофизат кардагим, дуруст, мо дар сайтҳои иҷтимоӣ Чанда? Якта кар ё ки на? Якта кар ё ки на? Ками кам Ман якта як ҳамоя кард? Ками кам, ками кам, а? О, бале. Ками кам иштирок кардагим. Ана савол. Мудоме ки Дар мудоме ки гирдиҳамоӣ сабр дар кун, сабр кун, сабр кун. Мудоме ки ҳаракати «Авангард» як ҳаракати ғайрирасмӣ дар дохили кишвар фаъолият мекунад, чаро як нафар тартиботи ҷамъиятиро вайрон кард, ба талаб ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида нашуд? Мудоме ки Вазорати адлия чанд рӯз пеш суҳбат кард, ки «Авангард» ҳамчун гурӯҳи расмӣ нест, чаро як нафар аз аъзои «Авангард», аз ташкилотҳои он ҳаракатҳои террористӣ, «Авангард» ва ифротӣ дар назди қонун ҷавоб надод? Барои чӣ? Мудоме ғайриқонунӣ буде, мудоме ҷамъияти Тоҷикистонро «Авангард» вайрон мо карде, чаро? Ғайриқонунӣ барои муҳофизати ватан хестем. Ир муҳофизати ватан Ғайриқонунӣ вазифаи мо дар сарбозону афсарону кумитаи амният аз вазифаи чирту пурти «Авангард» нест. Чаро шумо дар назди қонун ҷавоб надодед? Чаро Маҳмуд Зодинаев имрӯз зиндон аст? Ман мехоҳам ҷиддӣ суҳбат кунам, ман мехоҳам ҷиддӣ суҳбат кунам. мекунем. Ба чӣ не? Вақте Саволи ки мантиқӣ таъхир ҷавоб. рафт, вақте ки таъхир рафт, ман мегӯям, ки ман ҳамчун як шаҳр ана истиқоматкунанда шаҳри Кӯлоб бисёр даҳни беқолаб дорам, не хеле кӯчагӣ карда гап занам. Савол Ва ягон гап саволи мегӯям, ман ки ҷавоб деҳ. на Ҳамин отоқ савола шуда ҷавоб мешавад. деҳ, ҳамин савола ҷавоб деҳ. Чаро як нафар ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида нашуд, ки як ҳаракати Ман ғайрирасмӣ бо тартиботи гуфтам, ки ҷамъиятро вайрон «Авангард» кард? дар ягон гирдиҳамоӣ иштирок накарда, фақат дар сайтҳо диди ту, Ҳусейн Муҳаммад Иқболи ана аруси афғонӣ, ки имрӯз аврупоӣ. Э, бача, нав дар боло гуфтӣ, иштирок кард. Дурӯғ гуфтӣ? Ма иштирок кард не, мухолифӣ қад баромад кард. Не, Баромад. дурӯғ гуфтӣ. Не, дурӯғ гуфтӣ ё ки иштирок кард? Ма Мо иштирок кардан шама дар ягон ҷо тасдиқ намекунам, накардам. На, Барои дар ки ман ҳамиҷа худат ба забони худат, ба забони ноби тоҷикӣ гуфтӣ, иштирок кард. Бо чаро аз гапи гуфтагит рад мекунӣ? Э, Мардак, одам. ҷавонмардӣ. Аз шумо як нафаре, ки забони дуруст надорад, ватана дифоъ Салмон. карда метавонад? Бале. Салмон, як лаҳза, суҳбат бисёр тӯлонӣ нашавад, як бародари дигарро қабул кунем. Шумо якамтар роҳат кунед. Охири дигар ман метавонам бо то ахира суҳбат кунам. Оиҷа дигар мардумам, оно омодаи суҳбат кардан. Ина Хайрулло, Хайрулло, қабулут кунам? Ин қадар камера такишти қабул карда наметавонам, додар, камера такишти қабул карда наметавонам. Ина бояд нуқташа кашид. Бародар Ашуров, ман хориҷ мешам, як савол мешам. Таъхир на, ки ба худо қасам, ягон гап мегӯм, ки пол эфир мекиши ба. Не. Ашуров. Биги, як лаҳза сабр ки, бародар муҳоҷир, бифармо. Салмон, роҳат ка, бача. Дина рӯз комилан садои мардум то ахира суҳбат кард, имрӯза боз мехоҳӣ, ки боз суҳбат кунӣ. Ин дигар мардум мехоҳанд суҳбат кунанд. Бифармо, бародар. Салмон молодец, Салмон молодец, гап нест Салмонда. Акай Ҳусен, хутам да гап не. Не, мо шумо да гап нест, шумо бояд. Яки чопулусо ку, яки чопулусо ку, оли вақту саатш мебиад, ҷавоб мега. Як лаҳза. Барои кадом гуноҳ бояд мо ҷавоб бигем? Худото медонедон гуноҳотона. Пушти як одаме, ки ноҳақ рафтор мекунад, ноҳақ гав мезанад. Майли, биги маската, ма қайти ма миём, қатити гап мезанам. Биги маската. Маската биги. Не, ту мара чоплус мегӯ, ту як тарсончак худат. Биги маската. Маската биги. Ман тарсончак нестам, ман фақат аз худо метарсам. Маската биги. Ман фақат аз худо метарсам. Як лаҳза сабр кунед, сабр кунед, додвой накунед, на, бача, ин хеле берубор накунед. Маската биги, майла, Ҳусейн, бугу, маскаша бигира, ина мардака маскаша бигира. Не, не, сабр кунед. Ин аз режими Раҳмонов тарс дорад, ки ин шинохта мешавад, болои хонаводааш фишор меоранд. Ягон чӣ намешава, ягон чӣ намешава. Режим тарс дора, барои чӣ баромад мекунад? Ба ҳамаи тарсончако мега, ки пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ бе аз 100 000. Байхе тарсончако, ба худо қасам, ҳатто як бодринга соҳиб шида наметонӣ. Бифармоем, бача. Салому алайкум, салом ба бинандагони азиз, муҳтарам. Як савол доштам: оё саволи авангард аз кадом забон аст? Лотинӣ. Оё забони, оё калимаи авангард аз кадом забон аст, чӣ маъно медиҳад? Маънош пештар, пешоҳанг, аз калимаи лотинӣ гирифта шудагӣ. Ман он армияи Россия, флоти дохили ҳарбиш авангард. Сабр кунед, на, бача, шумо саросима нашед. Хайрулло, садои мара мешунавӣ? Як ҷо бишинен, ором ором бишинед як ҷо, ки саволотонро дода битинед. Саволи дигаре дорӣ? Гӯш кунед, гӯш кунед, гӯш кунед, гӯш кунед, гӯш кунед, бародар, акма ҷавобша медонам. Калимаи авангард аз калимаи франсузӣ, англичанӣ, русӣ гирифта шуда. Маънааш сипоҳиёне мебошанд, ки қувваҳои аввалин дараҷаи давлат мебошанд. Ба дуюм, оё шумо ҳаракатен ё ҳизб? Мо як гурӯҳи худҷӯши ҷавонони авангард, на ҳизбем, на ҳаракат. Ҳаракат наён ба таври хчон ҳаракатам. Не, ба тавр не, на самом деле ҳаракатем, дунё мешиносам ора. Пас шуморо дунё бишноса, шумо моро мешиносед, моро ду дунё мешиноса, значит. Не, не, шумо он ҳаракате ҳастем, ки мо мухолифат бо он режими Раҳмонов карда истодем. Мефаҳмед, ҳаракати мо чӣ қадар фарқ дорад? Як тай гурӯҳи 24 дар баробари 82 ҳазори шумо места. Ҳами нафаре, ки мая маскаша гирифта наметона, ҳами дар баробари ма истода метона? Ин мардум ҳастанд. Ин мардум нест, бикаша. Шумо гӯш кун, не, не, гӯш кун, шумо нами кати ҳукумататон зуротон дар падару модар мерасад. Як лаҳза. Ман худам калонтара ҳеҷ беҳурматӣ намекунам, то он вақте ки худаш беҳурматӣ зоҳир накунад. Оғои Салмон, як лаҳза мунтазир бошен, ҳаминҷа як одам. Ки ҷо ҳурматӣ када? Ватан. Ассалому алайкум. Ва алайкум. Амина, гуфтанем, ки ҳар яке шумо, худое накунад, дар Тоҷикистон як чиз шавад, ҳамин военная базаи Россия, 201-ум дивизия, лингои ҳамаатонро. Мешкана, лингои ҳамаатонро мешкана. Аввал айтро мешкана. Баъд дуюм ҳамина гуфтаниам, ки ба Худо қасам. Як лаҳза сабр кунед. Ман микрофонтонро маҳкам кардам. Ман рости нафаҳмидам, ту байналмилалӣ они мегум. Флоти мо. Ватан до. Як лаҳза сабр кунед. Шумо роҷеъ ба ин вазъияте, ки имрӯз дар Тоҷикистон ҳастак, оё ҳукумати Раҳмонов ба ӯ касое, ки дар пандемия қарор гирифта буданд, оно ба оно ягон кӯмак кард? Ина ҷавоб бигӯед. Дигар чӣ кор мекунӣ? Он 201-ум база ва 202-ум база ҷавоба бигӯ. Ҳозир ман ҷавоб медиҳам. Ман не тарафдори ин бародар ҳастам, не тарафдори шумо. Агане бура, агане, бародар.